بچه هم بود. من بچه ها رفتم پول آوردم. من پول ما در ساختمان استفاده میبریم. به شما رحمتی کلام. السلام علیکم. تشکر به شما که ساختمان ما پیشرفت ساده. رحمت به شما. تشکر. دو оилае ки кӯмак карда будем збор шуда будем. яке аз ӯ оила ки хонаш сӯхта буд, дуюм оила аз он ки субҳаналло модар бисёр дар вазъияти нохуб қарор дошт ки хонашон қариб чапа мешуд. барои онҳо збор шуда будем. الهی آمین. همین خیر کردگی بچه های مهاجر تاجیکای مهاجر خیر کردگی بچه های در وطن هستند، بیرون ای وطن هستند. خداوندان و پیش فرزند و زن و فرزنداشون به ساق سلامت بیارشون. السلام علیکم بر مردم مهاجر که با کمک هوایی با همین خانه ما به رشد دستن. هزار رحمت کلام. خدا چی ارزو امید دارم به ارزو امیدشون رسانه. خدا برار و برکت کاراشون که خدا خیر کردگیشون در نامه عملشون رسانه. خدا عین زیاده گردونشون. هزار رحمت. ассалому алайкум бародар ва хоҳарони гиромӣ. хуб ҳастед иншоаллоҳ. аллоҳ ҳифзтон кунад. бисёри бародар ва хоҳарон пурсон кардаистанд ки бародар таҷмуслим куҷо шуд, камнамо аст. мо алҳамдулиллаҳ шукри аллоҳ хуб ҳастем. ташаккури зиёд ки пурсон мекунед ва дар ҳаққи банда дуогӯ ҳастем. беандоза шукри аллоҳ хуб ҳастем. ташаккури зиёд. каме асабо монда шуда буданд ва хостем ки як моҳ истироҳат кунем ва баъдан бозгардем ба кӯмаку хайру садақот иншоаллоҳ. бародар ва хоҳарони гиромӣ шурӯъ мекунем аз оилае ки ду оилае ки кӯмак карда будем, збор шуда будем. яке аз ӯ оила ки хонаш сӯхта буд, дуюм оила аз он ки субҳаналло модар бисёр дар вазъияти нохуб қарор дошт ки хонашон қариб чапа мешуд. барои онҳо збор шуда будем. шукри аллоҳ, таъмири хонаҳошон рафта истодааст. аллоҳ аз ҳар шумо розӣ бошад. бигзор ҳамин кӯмакҳое ки мо шумо мекунем, ҳар як рубле ки ҳар як тангае ки барои як бародар ва хоҳаре ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорад кӯмакаш мекунем, дар номаи амволмон берио аллоҳ субҳанаҳу ва таоло навишта кунад. бародар ва хоҳарони гиромие ки кӯмак мекунед, дастгирӣ мекунед, дуо мекунед, лайку комментария ва навороро ба дигарон равон мекунед, аллоҳ аз ҳар шумо розӣ бошад. бародар ва хоҳарони гиромӣ, шумо беҳтарин инсон, беҳтарин шахсиятҳое ҳастед ки дар паҳлӯи онҳое ки эҳтиёҷ ба кӯмак доранд ҳастед. аллоҳ аз ҳар шумо розӣ бошад. наворое ки мо аз оилаҳо вай кардем, навор гирифтем, тамошо кунед ва дар ҳаққи ҳар як бародар ва хоҳар дуогӯ бошед.